ҷаҳони муосир ҷаҳони технологияи компютерист ва кӯдакони дар ин ҷаҳон зиндагӣ карда худро осуда ҳис мекунанд. ба осонӣ технологияҳои навро аз худ намуда ба мисоли компютер, телефонҳои мобилӣ, гаджетҳо ва бемамнуният онҳоро истифода мебаранд. аммо бояд фаромӯш накунем ки интернети бехатар яке аз мавзӯъҳои доғи рӯз аст. аз худ намудани дастгоҳҳои нави технологияҳои муосир дар баробари ин сайқал додани маҳорат ва истифодабарии онҳо хонандагон, наврасон ва ҷавононро боиси он мегардонад ки онҳо аз технологияҳои муосир самаранок истифода бубаранд ва аз қоидаҳои бехатарӣ дар кор кардан бо он хабардор бошанд. ба волидон, мураббиён ва омӯзгорон барои фаҳмонидан ва аз бар намудани қоидаҳои интернети бехатар зарур аст суҳбатҳо, чорабиниҳо ва вохӯриҳо, корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронанд, то ин ки наврасони имрӯза аз қоидаҳои бехатарӣ дар интернет огаҳманд бошанд. омӯзиш беҳтар аст аз маъмуният. аз ҳамин лиҳоз муҳити иттилоотӣ маҷмӯи шартҳо, воситаҳо ва усулҳои заминаҳои асосист ки системаи компютерии умумро дар бар мегирад ва дар баробари ин истифода бурдани ин захираҳои калонҳаҷми иттилоотӣ аз ҷониби наврасон, аз ҷониби коргарони технологияи муосир яке аз масъалаҳои имрӯзаи замонавӣ мебошад. маҷмӯи омилҳое ки барои кор кардан ҳаматарафа дар ҳама рӯза хатар эҷод мекунад, дар муҳити иттилоотӣ таҳдидҳои иттилоотӣ номида мешавад. амнияти иттилоотӣ ин маҷмӯи тадбирҳо ва чорабиниҳоест ки доир ба ҳифзи муҳити иттилоотии ҷомеа ва шахсони алоҳида истифода бурда мешавад. мақсади асосии амнияти иттилоотии корбарро ҳар шахс худаш интихоб менамояд. корбар пеш аз оне ки аз амнияти иттилоотӣ хабардор гардад, бояд андеша намояд ки ҳимояи манфиатҳои миллист ё ин ки шахсӣ. таъмини шахсони алоҳида аст, худи ҷомеа аст ва дар баробари ин таъмин намудан бо маълумотҳои дақиқ, таъмин намудан бо маълумотҳои пурра ва истифода бурдани онҳо мебошад. ҳимояи ҳуқуқи шахс ва ҷомеа пас аз қабул, паҳн ва истифода бурдани иттилоот ҷавобгарии ҳар як коргар аст. арзёбии хатарро шахс бояд худаш муайян созад. пеш аз оне ки шумо хатарҳои дар интернет пайгирӣ намударо арзёбӣ менамоед, бояд ба ин саволҳо ҷавоб гӯед ки шумо чиро муҳофизат кардан мехоҳед. он чизе ки шумо муҳофизат кардан мехоҳед дар куҷост? ба он чизе ки шумо муҳофизат намуда истодаед кӣ дастрасӣ дорад? бо он чизе ки шумо мехоҳед муҳофизат намоед кадом амалҳо иҷро шуда метавонад? оқибатҳое ки метавонад ба онҳо рӯбарӯ шавад худи корбар ё ин ки иттилоот? технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ сабаби рушди нави хушунат гардидааст. сайберозорӣ ин яке аз доғи рӯзи имрӯзаи наврасон ва корбарони технологияи муосир мебошад. дар шабакаи ҷаҳонӣ хавфҳои маъмултарин ки корбарро пайгирӣ мекунад инҳоянд: хавфи мазмун, муҳтавое ки мазмуни манфӣ дорад; хавфи истеъмолкунанда, қаллобӣ ё ин ки фишинг ки корбарро дар интернет пайгирӣ мекунад; хавфи электронӣ ки боиси коркард намудани технологияи шумо аз вирусҳо ва дигар хатарҳои электронӣ рӯбарӯ мешавад ва дар баробари ин хавфи алоқа. мутаассифона бештари корбарони имрӯзаи моро хавфи алоқа пайгирӣ мекунад. ин ҳам груминг, троллинг, сайберозорӣ ва монанди инҳо. худи сайберозорӣ имрӯзҳо яке аз маъмултарин озори равонии корбарони ҷавони навраси имрӯза гаштааст. нави баръалои ин ҳуҷум пеш аз ҳама боиси он мегардад ки дилхоҳ шахс 24 соат 7 шабона рӯз метавонад ба сайберозорӣ рӯбарӯ гардад. мутаассифона сайберозор метавонад ҷабрдидаи худро пайгирӣ намуда ба иззати нафс, ба ҳолати равонӣ, ҷисмонии корбар зарар бирасонад. дар алоҳидагӣ ва танҳоӣ бо сайберозор мубориза бурдан хеле мушкил аст. аз ҳамин лиҳоз ҳангоми дучор шудан ба сайберозорӣ корбар пеш аз ҳама бояд тамоми маводҳо, тамоми маълумотҳое ки сайберозор тариқи интернет ба шумо равона менамояд, сабт намоед, дар хотир нигоҳ доред ва ба мақомотҳои дахлдор пешниҳод намоед. агар шумо хурд бошед, навраз бошед, ҷавон бошед, пас ба калонсолон муроҷиат намоед, то ин ки худро аз сайберозор ҳифз намоед. дар бештари маврид корбар ҳангоми кор кардан дар интернет метавонад бо мафҳумҳои таҳқиромез рӯбарӯ шавад. таъқиби шаҳвонӣ, ҳамлаи мақсаднок ва мунтазами интернетист ки аз ҷониби ношиносон нисбати корбар раво дида мешавад. истифодаи номи бофта
дидаи дониста худро шахси дигар вонамуд намуда аз рамз ё ин ки аз дигар маълумотҳои шахсии ҷабрдида истифода бурда дар шабака онро таҳқир мекунад. тавҳин, флейминг он дар фазои кушодаи оммавии шабакаи ҷаҳонӣ тавассути шарҳҳои таҳқиромез, тавассути муроҷиатҳои беодобона ва дар баробари ин мулоҳизаҳои дағал нисбати коргарон раво дида мешавад. таҳдиди ошкоро ё ин ки зӯроварии ҷисмонӣ. ҳар як шахс, ҳар як корбар метавонад дар шабакаи ҷаҳонӣ боиси таҳқирҳои корбарони алоҳида гардад. ягона мақсаде ки корбароне ки аз ин амалҳо истифода мебаранд ин нопадид будани онҳо, номуайян будани ному насаби аслии онҳост. аз ҳамин лиҳоз таҳқирро дар интернет бештари корбарон раво медонанд ва мутаассифона аз одобномаи шаҳрвандии электронӣ фаъолона истифода намебаранд. тавсияи асосии корбарони фаъоли шабакаи умумии ҷаҳонӣ ба тамоми корбарони ҷавон ва ба тамоми корбароне ки нав қадам ба соҳаи технологияи муосир мегузоранд ин ҳам истифода бурдани одобномаи шаҳрвандии электронӣ мебошад ки тавсияҳое ки дар он ҷо ҷой дода шудааст боиси хуб намудани фазои иттилоотӣ мегардад. ошкор кардани маълумоти шахсӣ, паҳн кардани маълумотҳои шахсӣ, масалан аксҳои маҳрамона, вазъи молиявӣ, амалиётҳои бо мақсади таҳқир, таҳдид, масалан ҳампайгирӣ намудани дӯстписар ё ин ки дӯстдухтари собиқро дар интернет яке аз маъмултарин ҷазо нисбати корбарон дида мешавад. мутаассифона дар баробари ин гуна муоширатро дар ҷаҳони муосир бусаи асри 21 меноманд. мутаассифона бештари корбарони ҷавон ҳангоми муошират намудан бо ҷинси латиф, ҳангоми муошират намудан бо мардон дар шабакаҳои ҷаҳонӣ бештари маводҳои нолозимро раво мебинонанд барои худ. аз ҳамин лиҳоз мо бояд фаромӯш накунем ки ҳангоми равона намудани паёмакҳои шахсӣ мо аз одоби паёмакҳо бояд фаромӯш насозем. аксҳои маҳрамона ё ин ки матнҳои маҳрамонаро набояд ба шахси дигар равона намоем, чунки ҳама ин боиси таҳқир ва ё ин ки таъбиз мегардад дар оянда. ҷудоиандозии иҷтимоӣ, даст кашидан аз муошират ҳангоми муоян намудан ва ё ин ки хориҷ намудан аз системаҳои махсуси муоширатии корбарон. дар гурӯҳҳои махсуси корӣ дар шабакаҳои ҷаҳонӣ ё ин ки мессенҷерҳо гурӯҳҳое пайдо мешаванд ки як шахси дигарро озор медиҳанд. ин гуна шахсонро метавон трол ном бурд. дар асл намуди тролинг гуногун аст. гноминг, флейминг, хобитинг ва дигару дигар. аммо мо бояд фаромӯш накунем ки озору азият пеш аз ҳама таҳқир, таҳдид ва паёмҳои барқасдона ки ба дигарон тавассути маълумоти беобрӯкунанда бо истифода бурдан аз воситаҳои муосири алоқа аз қабили худи шабакаҳои иҷтимоӣ, заминаҳои мобилӣ, алоқаҳои мобилӣ ва ғайра, ин як одати баъди муддати тӯлонӣ мегардад ки корбар худро беҷазо ҳисобида ин амалҳои худро пай дар пай иҷро мекунад. яке аз бартариҳои муҳими озору азият дар интернет ин пеш аз ҳама муҷозот надоштан мебошад. вале шумо набояд фаромӯш кунед ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар кодекси маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқҳои шуморо ҳифз мекунад ва ҳангоми озору азият кашидан дар интернет шумо метавонед нисбати озордиҳанда ариза бинависед ба мақомотҳои дахлдор ва нисбати озордиҳандаи шумо чораҳои зарурӣ андешида мешавад. шумо метавонед бигӯед агар шахс номаълум бошад, агар шахс бо ному насаби дигар бошад, пас чӣ бояд кард? дар асл муайян сохтани шахсият ва шахсияти корбар дар интернет он қадар муҳим нест. асос он аст ки шумо бидонед ки кӣ ба шумо таҳқир карда истодааст. бигзор аккаунт фейк бошад, бигзор аккаунт дурӯғ бошад. асос он аст ки шумо набояд ба бо зӯроварӣ ҷавоб гӯед. вақте ки ба шумо зӯроварӣ намуданд, шумо бояд асос дониста бошед ки он зӯроварӣ барои чӣ нисбати шумо карда шуда истодааст. пеш аз ҳама шумо набояд фаромӯш кунед ки шахсе ки нисбати шумо дар шабакаи ҷаҳонӣ зӯроварӣ мекунад, мақсади онро муайян созед. ба эҳсосот дода нашавед. худро қонеъ гардонед ки қонун дар тарафи шумост. дар интернет тавассути почтаи электронӣ, барномаҳои паёмнависии фаврӣ ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба мисоли форумҳо, инчунин тавассути фиристодани видео, порталҳои видеоӣ маводҳои ғайриқонунӣ бештар дида мешавад. шумо бояд донед ки ҳангоми хониши маводҳои муҳтавои маҳдудкунанда шумо аз ҷавобгарӣ
эмин нигоҳ дошта намешавад. аз ҳамин лиҳоз шумо бояд донед ки кадом маводҳо ё ин ки мазмунҳое ки дар шабакаҳои ҷаҳонӣ ҷой дода шудааст боиси мамнӯъ аст дар Тоҷикистон. пеш аз ҳама ман мехоҳам ба шумо якчанд тавсия диҳам барои он ки шумо худро ҳамчун корбари шабакаҳои ҷаҳонӣ ҳамчун корбари технологияи муосир ҳифз намоед. ин ҳам сохтани гузарвожаҳои муҳим, дар алоҳидагӣ нигоҳ доштани ин гузарвожаҳо. ба ҳар як аккаунти худ гузарвожаи махсус бисозед. аз гузарвожаҳои калимавӣ ба гузарвожаҳои иборавӣ бигзаред, яъне аз пасворд ба пасфраз. ҳар як гузарвожаро дар барномаҳои махсуси нигоҳдории гузарвожаҳо сабт намоед. танҳо аз нармафзорҳои литсензионӣ истифода бубаред. навгонӣ созед. ҳангоми мунтазам истифода бурдани барномаҳои ғайрилитсензионӣ шумо худро зери хатар нигоҳ медоред. эмин нигоҳ доштан аз вирусҳо, аз барномаҳои антивирусӣ истифода бубаред. нусхабардорӣ намудани иттилоот. фаромӯш насозед ки нусхабардорӣ аз се замина иборат аст. нусхабардорӣ дар таҷҳизотҳои беруна, нусхабардорӣ дар абрҳои интернетӣ ва дар баробари ин нигоҳ доштан сабт намудани иттилоот дар таҷҳизотҳои техникӣ. дар баробари ин ҳар як корбар бояд барои худ қоидаҳои махсуси кориро истифода барад. ҳангоми берун шудан ё ин ки дур шудан аз назди таҷҳизоти корӣ онро баста намоед. ҳангоми истифода бурдани таҷҳизотҳо фаромӯш насозед ки ба ҳар як корбар аккаунти махсус бояд омода созед. аккаунти алоҳида ба ҳар як корбар. омода намудани шабакаҳо. дар ҳар як идора, корхона ё ин ки муассиса бояд шабакаи махсуси худ сохта шавад. шабакаи махсус барои коргарон ва шабакаи махсус барои меҳмонон. ҳангоми истифода бурдани вайфаи ройгон фаромӯш насозед ки шумо ба шахси номаълум дастрасиро ба таҷҳизоти худатон медиҳед. аз ҳамин лиҳоз нигоҳ доред, эмин нигоҳ доред таҷҳизотҳои худро аз вайфаи бепул. корбарони азиз, фаромӯш накунед ки гигиенаи рақамӣ пеш аз ҳама ин дониш, заковат ва истифодабарии он аз ҷониби худи корбар мебошад. худи шумо метавонед гигиенаи рақамии худро дар хона, дар таҷҳизоти кории худатон дастрас намоед. дар баробари ин ба шумо тавсия медиҳам ва хоҳишам мекунам ки ҳамчун корбари фаъоли технологияи муосир аз одоби шаҳрвандии электронӣ, аз одоби корбари рақамӣ, аз одоби муоширати асри 21 ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед. яъне ҳурмату иззат дар ҳаёти реалӣ ҳам дар ҳаёти виртуалӣ. ба шумо барори кор ва муваффақият таманно мекунам.